салому алейкум бародарои азиз. созен хубен, умедворам ки соху саломат ҳастен. Бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ, шукронаи парвардигор, мо уже 9 одам ёфтагием ҳамин рӯзда. агар ки ба пагара ки мисол 15 ки шавам бародаро, иншоаллоҳ худо хоҳад, ба розигии аллоҳ пага мо сафар мекунем барои ба ҷои кор бародаро. ҷои кора бародаро як бори дига мегӯтон. оилакаш 45,000 бародаро, як моҳда 2 бор сумад метан. як ҳафтада як рӯз вахадной дорӣ. ай соати 8 то соати 7 бегоҳира корай. хай корай бародаро. дар любой ҷо ки барай корай. воз дастройко кор кистан ба 35,000 кор кистан. дастройка бародаро бисёр просто бисёр занг зесан, меган может ака як 2-3 рӯз пас 4 рӯз пас барои сумомона бигирем бирем. барои анқавз ма ҳамин қадар одами свободни ёфтагем. мақсад ягон тай дига бошем бародаро, бе ягон шабҳа шӯҳа марҳамат занг бизанед номрои мада 965 188 6047 бародаро. агар ки бирем насиб иншоаллоҳ худо хоҳад мерем ҳама каса кор мекунем. ма мамуҷа хати шумоям. баъд инаи бародарое ки ҳастан мисол кадомиш аяқиб иёшани меоя иёшани мегирем файрод мекунем меоян мегиран меёраншон ба амуҷара. мақсад ҳама касаем бародаро. ягон проблема нест. ҳама 100% барои документон мегум бародаро. фақат миграсионкатон боша. агар ки патент надошта бошен ҳам миграсионкаи тоза боша, фаршиби набоша. агар регистрасият фарши боша гумш мекунӣ фуриш метӣ мегиран регистрасия то зад мекунан мегиран патент аз даватиш мекунан. бародарои ма ки бошен патентона худшон ҳамаша торӣ мекунанд. фақат шумо оилак 45,000 мегирен. ма мегумтон ки мегирен дар як моҳ 2 бор мегирен. 2 бор оилак мегирен дар як моҳ бародаро. дига ягон проблема нест. мақсад ягон нофаҳмӣ боша марҳамат занг бизанен. дар ин номро ватсап дорем. занг бизанен мефаҳмонамтон чӣ хеле чӣ хеле нест бародаро. фақат кӯшиш кунем бародаро 9 нафар ҷамъ шидагиай як 15 нафарш кунем хатиябе. иншоаллоҳ худо хоҳад сафар мекунем мерем бародаро. боқӣ дар амони аллоҳ бошем бародаро. занги шуморо ждат дорем. худованд ҳаматан нигаҳбон боша.